3 дақиқа. Тайёрӣ бинанд Сулаймон, ҷамоати ҳоӣ Рашт. Алло. Паҳлавоное ки аз ноҳияҳои Тоҷикобод, Рашт, Нуробод, Сангвор омадагиам, биё, паҳлавонои калонтар биё, номнавис кунем, шорабиниам қариб омад. Паҳлавонои калон биё, номнавис кунем, биё, майдондорӣ кунем. Сфетиш Тоҷикободая? Сфетиш Тоҷикободая? Кабуд Лахш. Ҳаракати хуб. Дақиқаҳои охирон паҳлавонҳо ҳаракат кунед. Кабуд. Назар паҳлавон, паҳлавон аз ҷамоати Пилдон. Дар ҷой ябор биё. Я биё, Назар. Як дасти дига амрдин, халос. Чапи довар Муртазо, Тоҷикобод. Ҳарчаи шаваш. Акай Файзалӣ. Мана ду паҳлавони ноҳияи Лахш ва ноҳияи Тоҷикобод. Мана дар оянда номбардори минтақа ҳам бигем, хато намекунем. Як кафкӯбӣ барои ду паҳлавони хурдсол. Бисёр ҳаракати хуб. Як дақиқа гап гирам. Шаятай солим битиек. Як кафкӯбӣ барои ду паҳлавон. Ҳар ду ҷура шед. Сайфулло паҳлавон аз ҷамоати ҳоити ноҳияи Рашт, аз тарафи дасти чапи довар Кароматло паҳлавон аз ноҳияи Тоҷикобод. Вақти ино 5 дақиқа. Ин аз солими ҳар ду паҳлавон як қолини кори калом дад. Як кафкӯбӣ баҳри ҳамин ду паҳлавон. Истед, истед, баъди ҳукми довар паҳлавонҳо якдигарро ҳурмат карда гӯштин мегирем. Ман аз ҷониби ташкилкунандаҳои мусобиқа ина ба номи паҳлавӣ паҳлавон як тавақ мондагия на. Биё паҳлавӣ дар бари таваққат бишин, ягон нафар агар хоҳиш дошта боша марҳамат. Паҳлавӣ биё. Ина ба як кафкӯбӣ дига бариан паҳлавӣ паҳлавон. Нашин ака биё. Якам мардум талаб кайсан биёй бака. Мана дар майдон Назир паҳлавон ба номи тавақ мондагианд. Кадоме хоҳиш дора, марҳамат, биё. Паҳлавӣ, нашин, ай бачаи мардум додвой кайсан ки биё. Истед, истед. Паҳлавоно ҳар ду якдигар ҳурмат карда гуфтим гирем. Озмоӣ кунанд. Кадоме хоҳиш дора, ина тавақ дора, марҳамат. Паҳлавонои ноҳияи Сангвор, ноҳияи Нуробод омадагӣ боше, марҳамат, на биёинҷа озмоӣ кунед. Чорабинии имрӯзаамона мо бояд қизиқӣ гузаронем. Мана ба паҳлавӣ паҳлавон Сайдашраф паҳлавон талабгор шудааст. Мӯйсафедо як дуошо метиҳем. Худо ин ғулом рӯст. Аллоҳу акбар. Як ҳафтуби дига бари ҳамин ду паҳлавон. Истед, истед. Баъди ҳукми довар аст. Мо худ мешунидем, мо инҷа истед кунем. Баъди ҳукми довар буд. Мухлисо, баъди ҳукми довар буд, мо шунидем, барои ки баландгӯякам истед истед. Нагира покажи. Як ҳафткуби бари ҳамин ду паҳлавон. Бача. Хезе. Бешер. Э. Хезе, хезе. Ҳарду паҳлавонои номбардори ҳамин минтақа ҳастед, якдигарро ҳурмат карда гӯштӣ мегиред. Аму кишна шукра дод. Не палон фактура. Акай Сайфулло. Истед. Ай ҷун тагардум. Паҳлавоно баъди ҳукми довар ҳаракат намекунем. Ки? این سالا خوب شدن که من رو زندگی ضرر گرفت. Баъди ё тайёрӣ бинад Назир паҳлавон ноҳияи Лахш, Давлатманд паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. بچه Ҳукми довар аст. Довари кунҷӣ, довари байн. Мардума гӯш накунед. Шумо довара ина собиқадоро гуфтед. Чӣ буд? Ҳукми довар аст. Марҳамат, гӯштина идома медиҳед. Алло. Шинаем больше на там. Э бача, идома бти гӯштина. Мардум инҷа тамошокунӣ омаданд. Идома бти гиред. خواهش پهلوان خودش دست تا که جای را میکنه بگیرن. ادرن میدان ҳамин даруни кабутӣ кор кардӣ, агар берун рафтӣ то ҳамин ҳукми довар то истед гуфт, истед нагуфт, кор кардан мегӣ. Тайёрӣ бинанд. Эраш паҳлавон ноҳияи Лахш, Саъдӣ паҳлавон ноҳияи Тоҷикобод. Баъд دیگر حرمت شده. پهلوان پهلوان پهلوی پهلوان پهلوی پهلوان پهلوی پهلوان мо хита хеле 10 сол мешавад баромад кардаистай, ҳурмат мекунем. Гӯштингири имрӯза нестӣ, илтимос хоҳиш мекунам ки айрӯи хусумат гӯштин нагире, айрӯи қасд гӯштин нагире. Агар бигире шуморо ҳама мардум тамошо дорад. Илтимос хушрӯ гӯштин гире, тамошо кунам мардум. Ҳама мардум як кафкӯбӣ барои паҳлавон. Ne dedi şu? Ya ayna kaşapmışam ben nasıl? Tamam mı? Ne bu demiş amca? Hey, Nacı Amur. مردم ندامه بچه مخلصا مخلصا یکان کس ندرو ببرو آمد همه ببرو مخلصا برو ره بچه محمد همه را میدان بیرون کنه همه ببرو ببرو نجیب الله نجیب الله همه را همه را بیرون بروریم پهلوانو کشی نمیدن بیرون ای میدان کنه همه را ببرو ختم هست همینجا ببرو را مچه امردی هر دو مدو هر دو پهلوانو را اینجا بیار بکی به کارمندان مقامات حقوق کرامانه خواهش همینجا را خالی کنید. التماس حکم داور چی است؟ Ба майдон даъват карда мешавад. Эраҷ паҳлавон, ноҳияи Лахш, Саъди паҳлавон, ноҳияи Тоҷикобод. Хоҳиши Саид Ашраф паҳлавон 5 минут дам мегирам, бо мегирам. Марҳамат, бо мегирам. Паҳлави паҳлавон дам мегирам, бо бигире паҳлавон. Гӯштина давом де. Аз тараф Саъди паҳлави паҳлавон, паҳлави паҳлавон. Баъди ё тайёрӣ бинад. Назар паҳлавон, ноҳияи Лахш, Давлаталӣ паҳлавон, ноҳияи Тоҷикобод. Баъди ё тайёрӣ бинад. Назар, ноҳияи Лахш, Давлаталӣ, ноҳияи Тоҷикобод. Давлатманд, ноҳияи Тоҷикобод. Паҳлавоноя дигара ҳурмат карда гӯштин мегирем. Эраҷ паҳлавон, Саъди паҳлавон. Истед, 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 истед. Ба Эраҷ паҳлавон огоҳӣ дода мешавад. Паҳлавоноя дигар ҳурмат карда гӯштин мегирем. Истед. Ғолибият ба Саъди паҳлавон дода шуд. Вақти ино 3 дақиқа. Тайёрӣ бинад. Ҷамол, ноҳияи Тоҷикобод, Кароматулло, ноҳияи Лахш. Баъд ино тайёрӣ бинад. Мана дар майдон Кароматулло паҳлавон аз ноҳияи Тоҷикобод иштирок аст. Марҳамат, кадме хоҳиш дорам. Сайфулло паҳлавон аз ноҳияи Рашт дар майдон иштирок ҳастам. Марҳамат, зиёд озмоӣ кунед. Эраҷ ҷошид, Эраҷ паҳлавон. Ба Кароматулло паҳлавон, паҳлавон аз ноҳияи Лахш, Улуғбек паҳлавон талабгоҳ шудааст. Марҳамат, тайёритона бинед. Наҷибло, ҳаминҷара намуне мардума биён. Ҳаводорон ва мухлисони гӯштини имрӯза, ина имрӯз аз ҷониби ташкилкунандагони мусобиқаи имрӯза, чорабинии имрӯза ба собиқадорони соҳаи гӯштини миллӣ ба Мумин паҳлавон ва Абдулваҳоб паҳлавон яктаи тӯҳфа тайёр кардан. Марҳамат, агар ҳаминҷа бошанд, як бор ҳамин тӯҳфаош набирасме. Марҳамат, зери кафкӯбии тамоми мухлисо ҳамин тӯҳфаҳоро ба соҳибонашон мерасем, мерасонем. Зери кафкӯбиҳо шумо инам тӯҳфаҳое ки аз ҷониби ташкилкунандаҳои мусобиқа ба собиқадорони соҳаи гӯштини миллӣ тӯҳфа карда мешавад, як қарсақ мезанем, кафкӯбӣ мекунем. Марҳамат. Назар, Назар кор кундан. Назар. Ҳа Назар. Ҳа. Ҳа Назар. Паҳлавоноя дигара ҳурмат карда гӯштин мегирем. Ҳамиҷара холӣ илтимос, хоҳиш, ҳамиҷара қафота бесе, мардумам тамошо кунад, идома биёва. Назар кай! Бикаш назар! Ноҳияи Лахш, Ҷамолиддин паҳлавон, ноҳияи Тоҷикобод. Биёед, тайёрит набинед. Дасти охирон тайёрӣ бинам. Биё ҷа, Кароматло, ноҳияи Лахш, Ҷамолиддин, ноҳияи Тоҷикобод, биё ҷа. Дар дақиқаҳои охирон ғолибият ба Назар паҳлавон дода шуд. Назар молодец! Она мафтунна.